мо як пешниҳод доштем, фикр мекунем инҷа намоянд. анҷумани блогерони Тоҷикистон дар як муроҷиати видеоӣ аз камбудиҳо ва фаъолиятҳои ғайриахлоқиву ғайриқонунии бархи блогерон нигаронӣ ҷиддӣ кардааст. дар муроҷиати раиси ин анҷуман омадааст, ки бархи блогерон берун аз одоби муошират ба таблиғи машрубот ва маводҳои гурӯҳҳои мамнӯъ даст мезананд, ки аз ин ба баъд аз сӯи мақомот ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. дар муроҷиатнома аз 11 мавридҳои қонуншиканӣ ва дахолату таҳқир ба шахсият номбар шудааст. аз фаъолияти нодуруст ва камбуди блогерон дар нишасти хабарии вазорати фарҳанг низ нигаронӣ шуд. аммо аз он ки баъзе блогерҳое ки нав ба саҳнаи блогерӣ қадам мениҳанду аз доираи одоби муошират берун мешаванд, худи ассотсиатсия ҳам дирӯз ман тамошо кардам, дар шабакаҳои иҷтимоӣ муроҷиат карданд. яъне ин кори дастҷамъона аст. пеши роҳи чунин бесарсомонӣ, агар гӯем дар олами журналистикаро, кори як мақомот нест, кори аҳли фарҳанг аст, аҳли зиё аст, ниҳодҳои ва ташкилотҳое эҷод мебошад. блогерони бо таҷриба роҳҳои ҷилавгирӣ аз фаъолияти бархи блогерони ғайриҳирфаӣ ва пахшу таблиғи наворҳои онҳо аз сӯи бинандагони шабакаҳои иҷтимоиро тавсия медиҳанд. пешгирии ин чиз фақат як чиз кардам, ки тамошо накардам, коммент намондан, лайк намондан, умуман игнор кардам. кумитаи андоз дар оғози сол иттилоъ дода буд, дар кишвар 114 блогер сабт шуданд, ки назар ба соли гузашта 26 кас зиёд аст. намояндагони ин кумита гуфта буданд, блогерон соли 2024 ба буҷаи кишвар 2,2 миллион сомонӣ молиёт спориданд. сабти номи блогерҳо дар Тоҷикистон соли 2020 сар шуд. мақомот ба ин бахш замоне таваҷҷӯҳ карданд, ки сафи блогерон барои гирифтани даромад афзуд.